Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони олиқадр. Инак, чӣ хеле ки дида истодаед, мо дар мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Дӯстони азиз, агар шахсоне ки айни замон моро тамошо мекунанд, ҳатман лайк монданро фаромӯш накунанд ё ин ки дар комментарияҳо ва значоки плюсчаҳое монтон, ки мо фаҳмим, ҳамин чӣ хе шумоҳо моя дида тонистостонми ё овозамон нарафтостми. Дӯстон, хоҳиш мекунам, бо ҳамин значокчаҳои плюс шумо метавонтон ба мо комментарий нависта бошед, то ин ки мо фаҳмем, ки овоз нарафтостми ё неми. Тизе гапу тизе кор. Ҳозир мо ҳамин мошинбозор прямой эфир биромдагӣ. То ҳадди имкон баъзи мошинҳое, мисол, шумо дархост карда монтон, агар баъзи вайҳое, баъзи мошинҳое соҳибашон бошанд, ба вақт ба вақт нархҳое мефаҳмем, дӯстон. Раҳмат, раҳмат. Имрӯз мошинбозор неку гуфтозиям, бародар. Имрӯз рӯзи якшанбе, бозори мошин дар авҷ. Салому алейкум. Якум лайк, коммент мондам. Беҳтарин Зафира А нархоша бин, бародар. Гап нест, ҳозир, худо хоҳад, то ҳадди имкон Зафира Ая нархоша мефаҳмем. Дӯстони азиз, агар ҳамин навор писанди шумо бошад, як шумо метавонтон танҳо бо лайк мондан ва подписаться кардан ва комментарий навиштан шумо метавонтон моя дастгирӣ кунтон. Ошноҷон, ҳатман ако, Зафираҳо нархаш 2006, 2007 нишон диҳед. Ассалом. Сечкаҳо як фаҳмид, бародар, нархоша. Мерседес Витора бин, шери нар ҳақ хуб. Лада бинед, гуфтосиям. Дӯстон, мо, худо хоҳад, ҳар як гуфтаҳои шумои ҳозир то ҳадди имкон иҷро мекунем, лекин аз ҷониби шумо ҳамин лайк монданро фаромӯш накунед. Айни ҳол, чӣ хел ки ман ҳозир дида истодам, 60 нафар моро тамошо мекунанд, лекин лайкҳо 20-та мебошанд. Агар шумо, ҳар яки шумо, барои дастгирии мо лайк агар пахш мекардед, бисёр ин як пешрафти кори мо ба ҳисоб мешуд. Дӯстон, ҳозир то ҳадди имкон мо ҳамин мошинҳоро нарху навояшро барои шумо мефаҳмем. Дӯстон, дар инҷа ҷои фурӯши Жигулиҳо 07, 011, 01, ҳамаш ҳаминҷа ҷои фурӯши Жигулиҳо. Дӯстон, акоҷон, Дамаз як нишон медодед. Ҳа, хуб, дӯстам, ҳозир ҳар яктаи шумоҳоро ҳозир то ҳадди имкон комментарияҳоро ҳозир барои шумо то ҳадди имкон дар комментария нависта бошед, мо ҳамаша ҳозир нишон метиҳем. Дӯстон, дӯстони азиз, боз як бори дигар аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам, ки агар моро тамошо карда бошедону ва чизе мегӯяд, наворҳои моро пайравӣ карда бошед, ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед. Дӯстон, мана мошини ман, ин аввали мо Сечка Элеганс. Сечка Элеганс, соли бароришаш, ин солаш чанд, аке? 94. Чанд пул гуфтосед? 37. Газ, бензин, евро 4, расой. Мана Сечка Элеганс, соли бароришаш 94, нархаш 37 000 сомон. Дӯстон, 37 000 сомон, сӯзишвориш газ, бензин, мотораш 1,8. Телефонашон 92 891 30 26. Гап нест, дӯстам Рустам Хайруллоев, ҳозир мо ҳамаашро нишон медиҳем. Салон фуд нависосиян. Ако, талабгори Зафира А бисёр. Ҳозир, худо хоҳад, Зафира А опсу вайҳое ба назар гирифта барои шумо ба навор мегирем. Дӯстони азиз, акоҷон, ҳар як Дамаз ёфта метиҳед, илтимос, илтимос, пешки ҳазор раҳмат. Ҳа, хуб. Видео СРМ мошинои нав нишон диҳед, безор мо аз мошинои кӯҳна гуфтасиям. Значит, мо ҳозир теги навес ба рафтан мо дар то ин ки шумо камакак мошинҳои навтари замонавиро нишон диҳем. Дӯстон, чӣ хеле ки мебинам, 71 нафар моро пайгирӣ мекунанд, лекин намедонам, аз чӣ сабаб бошад, ки лайкҳо кам. Агар хоҳитон, ки моро дастгирӣ кунедтон, танҳо ҳамин лайк мондан ва дар комментҳо плюс монданро фаромӯш накунед, то ин ки мо фаҳмем, ки ҳамин ҳар яки шумо моро фаҳмида истодаед. Ман ин Опел Ашка, мана Опел Ашка, дӯстон. Акмал Ҷӯраев, ҳа, хуб, дамаст, фаромӯш намешавад. Ин чанд пул, ако? 65. Солаш чанд? Солаш 2007 буда, 65 000 сомон. Мана ин дохилҳои салонаш, дӯстон, коробкаш механика, инҷа сидиплеер дорад, центр замок, мультируль, рӯлош лифт. Пробегаш 158 000 километр пробег, 65 000 сомон гуфтасиям. Ман ин сидиёш лахтагин, дӯстон. Ман ин рақамҳои телефоншон, агар шахсоне ки ҳозир мо айни ҳол ман ин мошинбозоранда, шахсоне ки мехоҳедтон, марҳамат, мана рақамҳои телефон. Шумоҳо метавонедтон танҳо ҳамин лайк мондан ва комментария плюс навистан, ки моҳои дастгирӣ карда метавонедтон, дӯстон. Мана Зафира Б, дӯстон, бисёри шумо Зафира Б хоҳиш кардитон. Соли бароришаш 2008. Ҳозир нарху навошам мефаҳмем, дӯстон. Ҳозир нархишам мефаҳмем. Ако, нархаш чанд пул? 53. Бо савдо шавем, 53 000 буда, 53 000 сомон бо савдо мешавад, дӯстони азиз. Мана Зафира Б, 1,9 дизел, 53 000 сомон, бо савдо мешавад. Мастер Строй, мо тарафдори Опел Ашкаҳо. Мана чӣ хеле ки дида истодед, савдо дар ҷӯшу хурӯш, дӯстони азиз. Ҳозир то ҳадди имкон мо барои шумо аз ҳар як мошинҳое ки дархост мекунедтон, мо ба навор гирифта нишон медиҳем, дӯстон. Мо айни ҳол ман ин мошинбозори шаҳри Хуҷанд, таги навесова омдагӣ. Ҳозир ҳаракат карда шумоҳо ягон мошинои хубе ки дархост мекунедтон, вай мекунем, нишон медиҳем. Сороле не, бародар, Королле будагист. Асри Ҷи Караван, ако, ҳа, хуб. Сафеда пурсид, сафед, Зафираи сафед бошад, Зафира А Опс 2005, 2000. BMW F10 гиред, бародари ман. Мер зайчикам бинед, эфир мекардид, зӯр мешуд. Худо хоҳад, оянда нақша дорем, ҳамин пастяне прямой эфир кунем, дӯстон. Мана Зафира, комплектацияш инҷой, 2003 сол. Чанд пули? 53, 53 000 сомон, 53 000 сомон. Ман ин Зафира, дӯстон, соли бароришаш 2003, мотораш 1,8, дӯстони азиз. Маънон Маънонович, худо хоҳад, велик бозорам мерим, дӯсти азиз. Беҳтарин ки мои ҳар як наворҳо мои пайгирӣ мекунем. То ба инҷа чӣ хеле ки комментарияҳоро хонда истодем, Астра Ҷиҳоро бисёр хоҳиш карданд, ки Астра Ҷи нишон тид гуфтам. Яъне Астра Ҷи, соли бароришаш 2006. Мана, дӯстон, чанд пули, ако? 60 000, 60 000 сомон. Мана Астра Ҷи. Мана, бародаро, Опел Астра Ҷи. Дӯстони азиз, ҳозир айни ҳол сафи мо ба 87 нафар расид. Ман умедворӣ дорам, ки ҳозир дар давоми 5 дақиқа, 10 дақиқа боз мо аз 100 нафар зиёдтар тамошобин пайдо мекунем. Ин як прямой эфир, дӯстони азиз, як бо хусусияти хосаш ҳамин, ки ҳар як мо аз якдигари мо, аз ҳолу аҳволи мо ҳам бохабар шуда метавонем. Дӯстон, гап нест. Анварҷон Мавлянов, мо комментариҳои шуморо хонда истодем. Худо хоҳад, ҳозир ягон зайчиков род ба навор мегирем, дӯсти азизам. Дӯстон, таги навес. Булохон Эгамов, ҳақ, хуб, Деволи Ганзоям мебинем, дӯстам. Ашка хэтчбек чанд пулай? Ҳозир ҳамаша мефаҳмем, дӯстони азиз. Мана, дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, мо 100 нафар шудем, аз 100 нафар зиёдтар шудем. Хоҳиш мекунам, як бор як лайкҳои худро дареғ надошта. Барои пешравии кори мо лайкҳои дареғ намедорем, дӯстони азиз. Мо мани ҳозир тагои навеса барои шумо навор гирифта, ҳозир наворҳои мо пешкаш мекунем. Ҳамин сечкаҳоро пурсед. Мани сечкаҳо ҳозир инҷанда одамош нест. Ҳозир мани якта одамдорша мепурсем. Гап нест, лайка бо кувалда задам, бисосиян. Гап нест, дӯстон. Мана, дӯстони азиз, чӣ хеле ки боз як бори дигар хотиррасон мекунам, ки мо айни ҳол дар мошинбозори шаҳри Хуҷанд, аз мошинбозори шаҳри Хуҷанд прямой эфир баромада истодаем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Дар оянда ҳам мо низ иқдом мегирем, ки ҳар як бисёртар мошинҳоро барои шумо прямой эфир нишон диҳем, дӯстон. Лекин аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам, ки лайкҳои худро дареғ надорем. Ҳозир лайкҳо мо 102та бошад, дӯстон, 110та, 115та шавад, боз хубтар мешавад. Дӯстон, чӣ қадр лайк зиёд шавад, ин ҳам барои пешравии кори моям бисёр бисёртар фоида мерасонад. Ман ҳозир, дӯстон, комментарии шуморо ҳар яктаашро хондосиам. Бисёритон Тойота Версаю ҳама намудаша хоҳиш кард, дӯстон. Гап нест, ҳозир ман як ҳамтун мошинбозор барои шумо обзор нишон додасиам. Мана, инҷа мошинбозори шаҳри Хуҷанд. Ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар ин ҷо фурӯши мошинҳо ба фурӯш гузошта мешавад, дӯстон. Мана, дӯстони азиз, мана, 140 нафар шудем. Ин беҳтарин барои дастгирӣ. Сипосмандам, ки 113та лайк шуд. Боз аз ҳар яки шумо, он шахсоне ки нав ба пахши мустақими мо пайваст шуданд, хоҳиш мекунам, ки як лайкҳои худро гузоред. Ман то ин ки бинам, ки ҳар яки шумо барои дастгирии мо лайкҳои худро дареғ намедоред. То рафта лайкҳо моям зиёд шудааст. Илтимос, мошини арзонтариро навор гиред. Гап нест, Азизбек Муҳаммедов. Муҳаммадиле ако, рафчор бинет кани. Абдулазиз бобо, салом, ако, навистанд. Инҷа мошинбозори шаҳри Хуҷанд, дӯстонам. Салом, як бинед лабоҳоя. Гап нест, Абдулазиз бобо, ҳозир мебинем. Беҳтарин Зафира, Зафира, ҳақ, хуб, ҳозир зафираҳоям мебинем. Саид Муҳаммад Мараҷабов, салом, салом, бародар. Ҳақ, хуб шудааст, дӯстон. Мана, чӣ хеле ки дида истодед, айни ҳол соати мо қариб аз 2-и 2 гузашт соат дӯстон. Мана мо прямой эфир баромадем, моро ҳозир 135 нафар пайгирӣ мекунанд, ки ин ҳамаш бо дастгирии шумо корҳои мо худо хоҳад ба пеш меравад. Як бори дигар хоҳиш мекунам, он шахсоне ки нав пайваст шуданд, хоҳиш мекунам лайкҳои худро дареғ надоред. Чӣ қадар лайкҳо зиёд шавад, ҳамин қадар мо аз мошинҳои замонавӣ барои шумо маълумот медиҳем. Турсунов Турсунали Запорожам ҳастми? Нест, Запорож нест, лекин ҳафтаи гузашта Москвич буромада буд дӯстон. Съемка пасти? Ҳозир ҳамин то ҳадди имкон. Раҳмат, Фарҳод Усмонов, барори кор шумо гуфтасен, раҳматҳои калон. Гап нест, ки ҳамин шумоҳо ҳейтон, ки мо мана кора пеш мебарем. Мана дӯстон, як мошинбозар ҳозир барои шумо ба навор гифта истодем, абзор додастем. Ҳозир яктанимта мошинҳое ки зарурӣ соҳибаҳош ҳастанд, ҳозир аз нарху навош мепурсем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, ҳозир айни ҳол 149 нафар шудем. Шумоҳо лайкҳоро, ҳама касе як лайкҳоро пахш мекунем, то ин ки дигар нафарҳоям аз мо огоҳӣ ёфта ба ҳамин пахши мустақими мо ворид шаванд. Дӯстон, ман медонам, бисёри шумоҳо ҳамихе наворҳои моро тамошо мекунед ва агар илоҷаш бошад, лайкҳоро пахш мекунем, то ин ки моро тамоми зиёдтар ҳамаи ҳамин подписчикҳо мо ин наворҳои моро тамошо кунанд. Дӯстон, мана Ниваям ҳаст. Исмоил гум шида, асраҷиро нишон диҳин, илоҷ бошад. Ҳа, хуб, майлаш, гап нест. Дӯстон, ҳозир мо камакак абзор додем. Ҳозир манами навори аввали мо ҳамин сечкаи сафеда ҳозир барои шумо аз нарху навош фаҳмида, пурсон шуда мегӯем. Дӯстон, мана ин сечка элеганс. Дӯстон, акнун ҳозир мо боз ба дигар, яъне аз тарифи мисол аз як симкарта ба дигар симкарта пайваст шудем, зеро дар вай интернет бисёр безеб буд. Акнун мефаҳмидем, ки ҳозир шумо моро чӣ хел дида истодаед. Аз тамоми ҳар яки шумо узри зиёд, ки ҳамин бо сабабҳои техникӣ мисол Ҳамин чиз рух дод, дӯстон. Агар шахсоне, ки дар канали мо якумин бор мебошед, ҳатман подписаться кардан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Ҳозир мо то ҳадди имкон барои шумо аз нарху навоҳои мошин барои шумо маълумот медиҳем. Албатта, ин чиз сабабҳои техникӣ мебошад, зеро моям ин чизро намехоҳем, дӯстони азиз. Боз ба ҳар бобат мо кӯшиш кардем, ки боз бо шумо дар пахши мустақим тамос гирем. Дӯстон, айни ҳол ҳозир шумо моро чӣ хел тамошо карда истодед? Агар хуб бошад, ҳар яки шумоҳо дар комментҳо плюс мемондед, мо то ин ки мефаҳмидем, ки бисёр хуб гуфта, дӯстони азиз. Дӯстон, як бор бо лайкҳои худ моро дастгирӣ мекардед. Чибой Бобониёзов, Яван Сити, плюс гуфтам. Беҳтарин Алишер Алимардонов плюс гуфтам. Мӯминҷон Эргашев плюс, Меҳроб Амиров плюс, боши родной гуфтасен, гап нест. Коле Маҳмадиев плюс, будь уверен, всё получится, факт, плюс мондасен, гап нест. Ҳар яки шумо, боварӣ дорам, ки ҳозир моро бисёр дар ҳолати хуб тамошо карда истодед. Лекин боз як тавсия медиҳам: ҳангоми моро тамошо кардан дар пеши худ метавонед ё ягон ширинӣ, ё ягон хӯриш гирифта нишаста ба ҳазур тамошо мекардед, бисёр хуб мешуд. Гап нест. Ҳозир мани Зафира Б, ҳозир мо барои шумо маълумоташа мерасонем. Зафира Б, солаш 2006, дӯстон, 2006. Ин чанд пул гуфтасед? А? 65, а? 65 000 сомон. Зафира Б, 65 000 сомон, дӯстон. Мотораш 1,8, газ, бензин, евро 4, мультирул, автопилот, мошин 100%, 65 000 сомон. Ман ин Зафира Б, мана, дӯстони азиз. Дӯстон, як лайкҳоро пахш кунед, то ин ки бо дигарҳоям ба ин пахши мустақими мо пайваст шаванд, дӯстон. Гап нест, гап нест. Мана, ҳозир ба 105 нафар расидем. Ако, ина чанд пул гуфтасед? 55. Солаш чанд? 2007. Зафира Б, 55 000 сомон, соли бароришаш 2007, мана. Олесиз госми? Ду бор ми, се бор. Мана, соат 3 бошадам, лекин ҳолиам савдом аяхе гурӯҳ гурӯҳ дар ҳар гӯшаю канори бозор рафта истодааст. Мана, мана, дӯстони азиз. Е, бародар, камтар бо сабаб, бародарон, узри зиёд, ки ҳамин само камакак интернетамо Имрӯз ба гуфти гапо подводить кардост, дӯстон. Ин чанд пул гуфтостид, ако? 65, солаш чанд? 2007, а? Зафира Б, мана, 65 000 сомон, солаш 2007, 1,9 дизел мотораш. Дӯстони азиз, ҳозир ман то он ки аз то нахсар шудану то ҳар яки мо бисёртар шудани як як чи ҳамин саргузаштамо, мисол, ҳамин як рӯз ҳамин бозор ба меомдагомо камакак нақл кида метиҳам. Дӯстони азиз, ҳамин бисёри бозор ба мебид, мисол, ҳамин ман медонам, чӣ қадари шумоҳо хай мошинаҳое дархост мекунтон, бисёри мошинаҳое дархост мекунтон, мерим, соҳибошон мумкин не ё съёмка лозим не. Ман мегӯям, ки охи ҳамин наворҳоро мо мегирем, унҷа чӣ қадар ёру дӯстомо, мисол, чӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, масалан, ноҳияҳои дурдаст ё пойтахтамо шаҳри Душанбе ё вай вилояти Хатлон, мисол, дар ҳамон ҷоям моро пайгирӣ мекунанд. Ман мегӯям, ҳаминҳо дида, мисол, маъқул кида мегиранд, гӯянд, баъзеҳошон не мегӯянд. Баъзе мошинҳое ки дархост мекунтон, мисол, ҳамоҳо не мегӯяд. Аз ҳамин сабаб мо навор гирифта наметавонем. Дӯстон, мана ҳозир мо як ками тагои навес киди фаҳмида фаҳмида пурсон шуда мерем, дӯстон. Дӯстони азиз, бори дигар ба он шахсоне, ки нав ба мо пайваст шуданд, салому гарму ҷӯшони худро мерасонам. Ман бисёр хурсандам, ки шумо ба ҳар як наворҳои мо лайкҳоро зер карда, моро дастгирӣ мекунед. Дӯстон, миннатдор аз ҳар яки шумо. Ҳозир то ҳадди имкон мо мана ин аз мошинбозор пахши мустақим гузаронда истодем. То ҳадди имкон он мошинҳое, ки соҳибашон дар дохили мошин ё ин ки дар берунаш истоданд, то ҳадди имкон нарху навои мошинҳоро пурсон мешавем. Мана, ё ин мошинаҳо ё ба фурӯш рафтагӣ, ё баъзеашон баъди бозор баромада рафтасиян аз мошинбозори шаҳри Хуҷанд. Инҷо ҳа ҳозир мебинам, не? Мана, дӯстони азиз, теги навес, мошинаҳои теги навес. Мана, имрӯз мана инҷа саҳар ки, мисол, пур буд, то ҳозир бисёр мошинаҳои фурӯхтан, ошно дӯстон, мана. Шумо нағзӣ? Портере нархоша бигӯ гуфтасиям. Портеро, дӯстони азиз, ҳозир мо баъди чанд вақт ҳозир ин мошин ҷои фурӯши Портеро дига бозоранда. Мо ҳозир мани ҷои фурӯши мошинҳои легковой автомобиланда, мошинҳои сабукраванда. Дӯстон, ҳозир мо то ҳадди имкон барои Портера ба навор гирифтан ба дигар бо мана, дӯстони азиз, Мерседес Бенз сечкичао, инаш 90 000, инаш 100 000 будааст. Мана, навад, инаш 100 000, мани 90 000. Дӯстон, аз сабаби ки ҳамин мисол камакак интернети мо камакак нофаҳмӣ шуда истодааст бо сабабҳои техникӣ, барои ҳамин як мо зиёд мешим, бо камтар мешим. Дӯстон, мана ҳозир якта савдо рафта, савдои зӯр. Ҳолон ки соат бевақт шудагӣ бошадам, ҳолиам савдо рафтод дар авҷ. Ин солаш чанд будааст? Ине чанд яку солаш 92 200, солаш 96. Барака, Нексия савдо рафтост, мана. Ягон чиз гӯед шумоям, эй. Ино дидан нархи ман чанд савдо. Як Намедонам ҳозир. 21 200 шуд. 21 200. 21 200, 21 500 биям. Негусася, Некси, ин мошин хушрӯ будагиси. 21 500, солаш 96. Негусася, коробкаш автомат буда. Э, не, амакҷон. 20 сумам ако вай накун. Ҳа, баракиша тираку ама ҳа. Ранг ҳама хел Нексио ин хел. Ин чӣ, ин солаш 96, ин тизе наваротош. Автомат. Ҳа, барои автомат будагишам. Ана инҷа не, автомат просто буда. Просто 21. Ана савдо сахт рафтод. Вай, даст калда, даст ява калда ша. 22. Баракаи тит, амак. О, рафти. Рав бараке, рав бараке шудост, надодосиям. Ана савдо. Негусасиям. Ҳай, ҳозир як лабоҳое барои шумо нишон медиҳем, дӯстон. 21 500. Ҳолиам надодиами 25 500. Саат картасы. Не, 500 ба бромад. Медонам. Рафт. Ва ина мо ина мо боло. Мошина телер мекунем. Барака, не гуфтасиям. Дӯстони азиз, як бор лайка монда, ҳамо мо як бор дастгирӣ мекунем, дӯстон. Ҳолиам савдо нашудааст. Ҳамин Некси ҳолиам савдо нашудааст. Савдо шудааст, надодосиям 21 пад ва надосиям вакси инҷа мондагӣ 21 500. Саната имрӯз нархошо фаҳмидем, 90 000 буд. Мана, мана, не гуфтасиям, мана. Рав баракаве, не, не, не. Некси чо мекунӣ? Не, гап нест. Инҷа савдо бурафтааст. Бисёри шумо хоҳиш мекунедон, ки як савдо нишонтон гуфта, савдо шудааст, ҳеҷ неки буравад. Ҳай, ҳамин. Ин Некси сефед 65 000 гуфтам. Теота Верса ба навор гиред. Мана Шевролет Круз, Шевролет Круз. Лаббай. Ин чанд пул гуфтастед, ако? 75? 75 000 Шевролет Круз. Круз соли хоҳиш кардик буда, 75 000, солаш 2010. Хэтчбек поёнтаранда, бародар. Ҳозир мо ин мошинои кореячаҳое дидосим. Ҳозир Шевролет камтар поёнтаранда. Хэтчбек ҳа, хуб, сеид, сеид, хуб шудааст, гап нест. Ин Сонати чанд гуфтасид, ако? 100 000-а? 100 000 сомон. Солаш 2013, вагон. Майлаш, ако, пеши Мерси кабуд объём нимеравид, мошини мана бозор бидеги. Майлаш, шу мошини шумо ки ҷошаанда бошад, аку намедонам. Ман. Шараф, шараф. Гап нест, пеши Мерси кабуд объём нибаравид, мошини мана бозор бидеги гуфтасиян. Майлаш, мошини Мерси кабудтон кадомеш бошад, ки ҷои бозоранда бошад, мо манамими намедонам. Шараф, шараф, медонам, шумо Россиянде. Вай Мерси шумо ҳамин ми, мана. Ин чанд пул гуфта будед, не? Панҷта камаша. Солаш чанд буд? 98. Мана сечка классик. Вай телефон ваяшиам меназутун вая. Солаш 98, 65 000 сомон бо савдо шай гуфтасиян. Телефонтон чанд? Манакини o'zi oluvdingiz, unikini ham o'zi oling, shuni shuni. А, гӯед, гӯед. И ana nomeri shast. 92 756 72 62. Маҳрам аст. Занг зин то ҳами. А, рафт. А, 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 тамом, а. Объем. Объёмни. Объёмный сечка, дӯстон. 600 бе амак азоб киштан, лекин не, не. Хай, дӯстони азиз, ин буд камтар наворҳо аз мошинбозори шаҳри Хуҷанд. Ҳозир мо чӣ хеле ки дида истодед, ҳавоҳоям гифтагӣ. Имрӯз интернет нағз нашуд, дӯстон, интернет яқа хуб нашуд. Дӯзе, дӯзе, не, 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 ин бураҳсоси интернет бе. Ҳай, ин мерз охираш ба савдо шудааст. Бист Нексия, Некси савдо шудааст. 21 чанд бе? 21 600 бе фурӯхтиям, 21 500 бе. Ҳоли вай амак не, не гуфтан, 100 сем хӯш кунад, дода парохтиям. Мана, дӯстон, мошинбозори шаҳри Хуҷанд. Хай, ман умедвори зиёд дорам, ки камтар бошад ҳам навори шумо, навори мо ба шумо писанд омад, дӯстон. Дар ояндаам, худо хоҳад, ҳаракат кида наворҳои ҷолибе барои шумо пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, як бори дигар, мана, 123 нафар шудем ҳозир. Худоро шукр, интернетҳо ҳамаш соз шуд. Як бори дигар лайкҳои худро дареғ намедоред, дӯстон, то ин ки мо ҳозир як се мошинҳои дархостии шуморо ба навор гирифта бошем. Ин чанд пул гуфтасид, ако? Солаш чанд? Асҷи солаш 2000, 45 000 сомон, мотораш 1,6, сӯзишвориш бензин будааст. Фақат 45 000 сомон гуфтаси. Мана, он шахсоне ки асри хоҳиш кардито. Мана, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо ҳозир ҳатто Кемри шаш нишон битед, илтимос. Кемриҳо ҳозир, бародарҷон, ҳозир ҳай ҳаракат кида нишон медиҳем, дӯстон. Зафира Б 1,8. Шоҳрух Мирзоев, гап нест, гап нест. Ман ҳозир якта Версоча, агар соҳибаш бошад, ҳозир барои шумо фаҳмида медиҳем. Мана, Тойота Corolla Verso, солаш 2007, дизел, мотораш D4D, дӯстон. Мана, телефоншон 92 845 45 91, дӯстон. Ман хеҷбекам чӣ қадар бисёри шумо хеҷбекҳоя нишон диҳед гуфтам. Яъне Опел хеҷбек. Опел хеҷбек, солаш 98, мотор 1,6 ЭКТ, газ, бензин. Кондиционераш кор мекунад ми? 38 000 арзон мешавад, гуфтасиян. 98 ҳа? 98 выпуск. 34 ба надодам, бародар. 34 бе? 34 ба надодам. 34 ҳазор бе надодиям. Камака. 38 кам арзон кара медиҳам 38 ба. Камака қӯш кардан накурда 34 бе надодиям. Караванҷи. Ҳозир караванҷиам мефаҳмем, майла. Ҳатто ҳамин хоҳиши ин бародар моям иҷро мекунем. Мана караванҷи. Ин чанд пул ако? Чилта? Солаш чанд? 98? 98 будааст, 40 ҳазор. Караванҷи, ана. Опел Караванҷи 40 ҳазор. Солаш 98. Хай, дӯстони азиз, бо ҳамин ман акун чӣ хеле ки мебинам, он фурсате ки мо барои навори мошинбозор ҷудо кардем, ба поён рафта истодааст. Ман умедвори зиёд дорам, ки ҳар яки шумо наворҳои моро пайгирӣ карда, дар оянда бо лайкҳои худ моро дастгирӣ мекунед. Дӯстони азиз, ин буд мошинбозори шаҳри Хуҷанд. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. То наворҳои оянда, паноҳ бар Худо. Ҳамчунон он бародароне ки берун аз диёри азизамон ҳастанд, ба онҳо тани сиҳат, хотири ҷамъ хоҳонем. Тамоми муҳоҷироне ки дар Русия, дар тамоми давлатҳои дунё кору фаъолият мебаранд, ба онҳо тани сиҳат, хотири ҷамъ ва дуо мекунем, ки боз соғ саломат ба ватани азизамо омада, боз ба пеши зану фарзанд, падар, модар ҳар яки онҳо бошанд. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ин буд поёни навори мо. Дар паноҳи Худо бошед, дӯстони азиз, то наворҳои оянда. Хай, то наворҳои оянда, дӯстони азизи ман. Дар охир ҳар яки шумо, аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунем, ки боз пеш аз баромадан як лайкҳои худро дареғ надошта, ҳамин 295 лайк шудааст, созед то баромадани як 300 то агар шавад, боз бисёр нуран аллонур мешуд. Ба ҳар яки шумо обод чие ки шуморо расонад. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.